ба ҷамъ омада мешитофтам. сари роҳ баромада барои нигоҳ доштани мошин дастамро бардоштам. мошини сафеди ласети боз истод. манзилро гуфтам. ронандаи ҷавон ба маънои шинед имо кард. баъди нишастан чашмам ба сурате ки дар кунҷи оинаи мошин часпонида шуда буд афтод. зани нуроние дар сар румоли сафед дошт. модаратон? пурсидам. ҳа, гуфт ҷавон. мебахшед, дар қайди ҳаёт ҳастанд? худоро шукр. чаро мепурсед? худам. медонед, аксарият бо шавқ мепурсанд ки чаро расмро часпонидаам. баъди каме сукут ҷавон ба сухан сар кард. ин ду сабаб дорад. якум, сурати баландро дӯст медорам. агар ба роҳи равону камнақлиёт бароям, поям беихтиёр газро сахт зер мекунад. вақте чашмам ба сурати модарам меафтад, суръатро суст мекунам. охир як каписар ҳастам. агар бо ман нохушие рӯй диҳад, модарам ба ин ғам сабр карда наметавонанд. мебахшед бародар, сабаби дуюм чист? бесаброна пурсидам. дуюм ва асосияш ин аст ки симои модарам ҳамеша дар пеши назарам аст. вақте ки аз кору ташвишҳои зиндагӣ хаставу дилтанг мешавам, чеҳраи модарамро дида ҳама мушкилиҳоро як канор мегузорам. сурати модарамро ҳар рӯз бубинам ҳам боз пазмон мешавам. ба хона мештобам. вақте бо чеҳраи болида аз пешонаам бусида пешвоз гирифтани модарамро ба ёд меорам, ҳаракат мекунам ки корамро тезтар ба охир расонаму хона баргардам. ба модаратон зуд занг мезанед? албатта. агар 2 соат овозашонро нашунавам, дилтанг мешавам. нағз? дар худ андешидам ки ин ҷавон камтар калонгап будааст. гӯё дигарон модари худро дӯст намедоранд. баъд беихтиёр худро бо ҷавон муқоиса кардам. сурати модарамро ҳамроҳ надорам. мумкин дар кадом як папкаи телефонам бошад, аммо дар даст надорам. барои ба хона рафтан ҳам бисёр намешитобам. телефон кардаам бошад. пойбанди чунин андешаҳо будам, садои телефони ҷавон баланд шуд. модарам, гуфт ҷавон ва узр пурсида мошинро канори роҳ гирифт. бисёр мулоқот накард, вале хеле боодобона ҳарф мезад. ба ҷавон эътибор додам. дар телефон гап мезад, аммо ҳар боре ки хуб шудааст мегуфт, нимхам мешуд, гӯё модараш дар рӯбарӯяш истодааст. дар чашмонаш шодӣ медурахшид. шодмонии кӯдаки хурдсолро мемонд ки ба канори модараш меравад. фарқ дар он буд ки дар паҳлӯям на кӯдак, балки як ҷавонмард менишаст. ӯ меҳри айёми кӯдакиро нигоҳ дошта буд. ба ҷавон ҳавасам омад. агар ин ҷавонро модарам медид, албатта ба модарашон ҳавас мекарданд ё аз ман меранҷиданд ки мисли ин ҷавон боэътибор нестам. дар ин маврид меандешидаму дар роҳ талхиеро эҳсос кардам. чизе гулугирам намуд. чӣ хел ба манзил расидани худро пай набурдам. дар ҷамъомад ҳам парешонӣ маро тарк накард. гӯё дар болои хори марғелон нишаста будам. нисфирӯзӣ аз гулҳои дӯстдоштаи модарам дастагуле гирифта ҷониби хона шитофтам. ҳар қадар ба хона наздик мешудам, табъам болидатар мегардид. хеле шод будам ва аз ин корам то чӣ ҳад хурсанд гардидани модарамро фикр карда дар худ меболидам ва бо дили саршори меҳр занги дарро пахш кардам. ассалому алайкум модарҷон. ва алайкум ассалом. тинҷӣ аст? дар ин вақт намеомадӣ кӯ? бо хавотир пурсиданд. гулдастаро ки дар паси худ пинҳон мекардам, ба модарам дароз карда гуфтам. шуморо сахт пазмон шудам. дӯстони азиз, биёед қадри волидон ва наздиконамонро бидонем.